ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстои азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ин наворе ки имрӯз мо мекунем, бисёриҳо ин навора мунтазир буданд. навор дар масъалаи маркетплейсҳо мешавад, яъне ки WILDBERRIES, ОЗОН, Яндекс Маркет ва ҳамин чизо. касое ки намедонанд маркетплейс чиест, дар охир гап мезанам, вале ҳоло ман бояд якчанд мавзӯъҳои хеле муҳима гап занам. яке нақшаҳомона, мо чӣ нақшаҳо дорем. Якеи нақшаҳои мо ҳамин аст ки мо мехоҳем ки дар рӯзҳои наздик кулли мардами тоҷик ки дар Россия ҳастанд ай уҳдаи тиҷорат кардан дар маркетплейсҳо битонанд ки бироянд, мисли ҳамаи ҳамин русҳову дигар миллатҳо ки дар маркетплейс сумои калон кор кардаистанд, битонанд ки мардуми мо ҳам кор кунанд. овози кофе. хуб дӯстои азиз, барои мо бояд чӣ кор кунем? Мо дар телеграм як канал сохтем ва як-ду бор ман ҳамин мавзӯъро сторис кардам дар инстаграм ва мардум дуромадан ҳоло 900 чанд нафар, қариб 1000 нафар дар телеграм моро мунтазирай. мо рӯзи 6 ё 7 январ 2022 бояд як вохӯрӣ бигзаронем ва дар ин вохӯрӣ мо ки иштирок мекунанд ҳамон бародарое ки дар маркетплейс аллакай бизнес кардаистанд ва наздики 7 миллион, 5 миллион, 2 миллион ё ки 200 000 хотя бы оборот доранд, кор кардаистанд. мо ҳамонро даъват мекунем, гуфти гапҳо гигантора ва мо ҳама ҷамъ мешавем, як нақша кашида, проект кашида, ай ҳамоно маслиҳат пурсида даъват мекунем ҳамоноеро ки якамтар опити худшона ба мардуми мо расонда метавонанд ва мо ай шумори ҳамин бародарое ки аллакай кор кардаистанд як гурӯҳ ташкил карда дарс месозем ки дарс аз тариқи ютуб офлайн ай офис чӣ хеле ки удоб набоша мардуми мода дарсҳоро метиҳем. дарси ранги урусоне ки дарсҳои ҳастанд ки мехарам бачаи мо 45 000 ё ки 5 000 то 200 000 шам ҳастанд. ҳадисе ссылкаро мепартоянд, дарсҳоро мехонӣ ва ҳамиқати халос. мо иншоалло мехоҳем ки мардума ҳамин хеле ёд тиҳем ки ёрдамаш кунем, чӣ хеле пера сохтан, чӣ хеле лични кабинетша сохтан дар маркетплейсҳо, чӣ хеле дуромадан дар у сайт, чӣ хеле бора ай куҷо харидан, пастафшикора шинос карда, қатишон рафта омада. хулоса мо мехоҳем ки як команда бошем. мо мехоҳем як командае кунем ки баъди дарси моро гузаштан набуроя нарава одам. қатъи мо 20 1 сол, 5 сол, 10 сол мо ҳамин як командаи калон бошем ки дигар миллатҳо завқ карда ҳамин командаи мода биёянд. ва мо мехоҳем як хеле кунем ҳамин кора ки ҳатто тоҷико дар Тоҷикистон истода ай ҳамуҷа ҳамин корҳоро карда битонанд. ҳозир ҳамин чиз камтарак невозможно. бояд худ барои бора бихарӣ, бояд бери упаковка кунӣ, бояд бари дастсклади WILDBERRIES бимонӣ. ҳамеро мо мехоҳем ай байн бибарем, ҳамеро осон кунем ки одам битона ки дар хонааш шишта ҳамаша организоват кунад ва мо ҳамин услугоро пешниҳод карданем. хулосаи гап, ман хоҳиши калон дорам ай ҳамаи дӯстои бародарое ки дар маркетплейсҳо чӣ WILDBERRIES чӣ озон шумо кор мекунен, таҷриба дорен, як бор биёин ба хотири халқу миллатмон як кор мекунем. рӯзи 6 ё 7 январ дар телеграма мо ира маслиҳат мекунем группада. баъд ҳамон таҷриба доштагиҳо ақаллан нафарҳое ки дар WILDBERRIES ягон понятия доранд, аккаунт доранд, як дусе бор доранд ё ки объёми калон қати кор кардаистанд, илтимос биёен ҳамон рӯз дар ҳамуҷа дар телеграм бинависен. мо рӯзша муайян мекунем, як вохӯрӣ мешавад, ранги бизнес тусовка мешавад. ҳатто и ба худи шумо ҳам фоида дорад, чунки шумо як чандта гигантҳо ба якдигартон шинос мешин ва мо як чизи зур месозем, худо хоҳад як чизи нағз месозем. беаҳамиятӣ накунед дӯстои азиз. ҳатман вақтотонро ҷудо карда ман специально барои 6-7 январ мондам. то январ ҳамаи шумо кортон бисёри бадай, яъне ки фурӯшу савдо кардаистен ва баъди январ 3 рӯзак дам мегирен ва 6-7 январ бекорен. барои ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. нафарое ки шумо як-дусе бародароеро мешиносен ки дар WILDBERRIES сари кор доранд, илтимос ҳамин видеоро партоянш тамошо куна, даъватш кунен ки ҳамин описанияи каналда телеграм ҳаст. телеграмда дуромада ҳамон группада ай ҳамунҷа администратор маем. ҳамунҷада мада менависем ки додари ҳабибулло, ман бизнесмен, ман тиҷорат мекунам дар WILDBERRIES, ҳамин қамиқа опит дорум ва ман қад шумо ҳатман мебурам алоқада ва ҳаматона ҳамон рӯзи 6 ё 7 январ бо хай мазза мекунем, кае ки боша вохӯрия мегзаронем.
аку нақшаҳо беҳад бисёри бадай. Ма часто видео мекунам айҷа пас, канали голос мигрант айҷа пас, ҳам видеоҳои ҳуқуқи муҳоҷирон, ҳам видеоҳо оиди бизнес мебарояд, чунки дар видеоҳои пешина дуборам кани намёк додем, мардум бисёр хоҳиш карданд ки ака видеоҳои бизнес зиёдтар бимон. Ва не только простой бизнес, и як глобальная ҳамаи мардуми тоҷика дар назар дорад. Касе хоҳиш дорад ки дар WILDBERRIES OZON кор кунад, иншалло мо ҳамин чира мехоҳем ки ҳамин роҳаҳӯй кунем барои мардумон, ташкилш кунем, ёд бигиранд ва ҳамин корро бикунанд. خلاصه خیلی ما گپ زدیم که میخوایم که یک سیستمی بهترین پیشنهاد کنیم که مردم آسان در مارکت پلیس بدروی آسان کار کنه و یعنی که خودش ازششون هیست کنه، یعنی که در گیردش آدمای بقوت هستن و اون نمیمونن که شکست بخوره ان شاء الله. خب دوستای عزیز، نقشه ها بهت بسیاری بدای در ویدیو آینده هر وقت کم کم موندن میگیریم، شما دیدن میگیریم و نفرایی هستن که WILDBERRIES چیه، اوزون چیه نمیدونن. ما بسیاری بعد همین چیزا رو در گروه دیدم، در گروهی که ما داریم که 1000 نفر هستن، بعضی هم میدونن می‌نویسن که اکا WILDBERRIES چیه، ما رو بفهمون. حاضر من درباره مارکت پلیس چیه کانترکت میفهمونم. نفرایی که چیزا میدونن ممکنه 80% 90% چرا بدونن، نه که 10% که نمیدونن. همین آخری ویدیو برای همیای دوستو. خب دوستای عزیز، مارکت پلیس چیه؟ مارکت پلیس این یک سامانه هست، یک سایت هست که میدروی و یک نفر نیست. اینجا یک بازار است که هر کس باری خودش پیشنهاد میکنه. بعضیا همیشه با اینترنت مگزین پریپوتات میکنن. اینترنت مگزین این یک مگزینی است که مثلا میدروی سایتی الدرادو، سیتی لینک، نمیدونم ویدیو یا که دیگر مگزین های پاپولار نه که در اینترنت سایتی خودشان دارن، میدروی اینجا میخرین سی از نویمی. اونجا ولادیلیتیا آدمای. اونجا اگر ما رو یکم باری بزیبتن، آدرس بزیب نویسیم میتونن که دلیت کنن. یا اینکه سویرکا نیست که مثلا یک نمودی دپوستیم کیتی میخری، یک 10 تا 12 تا کیتی نیست. صاحبای هر کل خزیه اینا که مثلا باید کنکورنسیا کنن، نرخ ارزان کنن، ایش با صفتی بالان اینترست هم باشه که من صفتی بالان قد پیشنهاد کنم. همین خیلی چیز نیست در اینترنت مگزین. مارکت پلیس دا کاکراس همین چیز هست. برای همین مردم وقتای اخیر اصلا میدرویان از مارکت پلیس همین چیزا میخرن. برای که در اونجا میبینی که 10 تا کتی فروش های، 10 تا مثال چیگم قاشق فروش های در کوستیما، 10 یک تلفن فروش های 10 نفر و هر یکی همو کسی خریدگی باشه отзыв навесагай در اونجا ستورچه موندگی 5 ستوره 3 ستوره و در برش گپ زدگی که مثال савдогари дастойни во время овард, качествои товариш хушрӯ будай ва пешаи харидан мо вақта вибр дорем. Нигоҳ мекунем ки ай ҳама зурша бихарем ёки кадомаш аксия када ай ҳавайша бихарем. Чиқадр мо бозор медороем, я барои як курткаро харидан 4-5 магазин медороем ва якш мехарем. Правильно? Ана ирам ҳамин хелай. Барои ҳамин хотир маркет плейс ай интернет магазин фарқ дорад. خب دوستای عزیز، مارکت پلیس چند تایی در روسیه، مثلا WILDBERRIES هستی، اوزون هستی، بو هستی، یاندکس مارکت هستی، یا قیمت دیگر بسیار خیلی بسیارن. ولی همه پاپولار نی و حاضرش ده WILDBERRIES اوزون ای که ما همین نیشده میخوایم که مردم راهنمایی کنیم، یاد بگیریم تا اینکه مردم پول نقد کار کنن. ما باید جدت نکنیم که کی دیگر ملت ها این کار کنن، جای اساسش برای من بگیرن بعد موقفا بخزیم بیایم. نه، حاضر همیشه شب و روز دیر شدگی نیست. همیشه شب و روز در روسیه همه بلاگرای پاپولار نی توپ، همه آدما ای قفای گذاشتن کورسی همین مارکت پلیسن، همه خونده استن، کوشش کرده استن که بفهمیم، یاد بگیریم. در نظر دارم همین این ملت ها را همش در نظر دارم و والنای ما هم دامی والنا باید خودمون خوش کنیم و ما هم باید ببرویم بالا، صاحب یک مبلغ شویم. اینا ما سخت میخوام. بسیار دوستایی هستن که ما را پرای نمیفهمن. ما همه وقت در فکر پیشروی مردم خودمون هستم. ما همه وقت فکر میکنم چیکار کنم که مردم یا دو قانون یاد بگیرن، یا قاعده را بفهمن، فریب نخورن، یا نونی گفتی که پاک نه نونی روغنی بخورن، یا کم کم ایستان. همه وقت در فکر پیشروی شمایم دوستای عزیز. در سیلکای تلگرام بدروین، اونجا مصلحت میکنیم، ابسوجدار میکنیم، روز واخری هم میمونیم. ولی در روز واخری حتما واخری باید نفرای بیان که اونو در مارکت پلیس اباوت خودشون دارن.
боқи худованд нигаҳбонтон боша. И охирон видео нест, дар ин мавзуда видеоҳо дар оянда бисёр мешавад. худо нигаҳбонтон. дӯстони азиз, ягон шабакаи нест дар ютуб ки тӯли солҳои дароз бе сарпараст кору фаъолият кунад. аз ҳамин сабаб сарпарасти шабакаи мо ин ширкати даво аст ки дорухои гиёҳӣ ӯро камкам мо ба шумо тавсия медиҳем. Инак яке аз дорухои беҳтарин ва ки аз гиёҳ тайёр мешавад, аз санои маккӣ, яъне ки сано дар макка мерӯяд ва ин барои онҳое аст ки аз даҳонашон ҳар субҳ дар болиш об меравад, яъне ки кир мебуранд, онҳое ки харобу лоғар ҳастанд ва мехоҳанд ки ҳамин дардро аз худ бартараф намоянд. ҳаминро ба шумо тавсия метавонем. Дар асоси асал, чорнитмин ва санои маккӣ тайёр мешавад. Дар инҷа чанд намудаи дигаре медиҳем овардан барои лаховат кардани мардонагӣ аст. 3 в 1 аст дар инҷа ки як 3 в 1 як таш спрей мебошад, роли креми френка бозӣ мекунад. ин спрей аст, инаш бошад креми френк аст. ва дар инҷо капсулаҳо барои тифлони хурдакак витаминҳо аст, капсула барои занҳо аст, қисталхинди баъзе маслаҳҳои занона ҳаст, кремҳо аст барои занҳо, шампунҳо аст барои занҳо. ҳама маҳсулоти ҳиндустон аст, вале фақат инаш маҳсулоти Корея ҳаст, инаш ҳам Корея ҳаст. Остальные ҳамаш маҳсулоти ҳиндустон барои приши, барои ёш кардан, ҷавон кардани пӯст, барои ҳамин чизо. чизе аз ҳама зарурӣ, яке аз дорухое ки аз фаронса оварда мешавад, Франсия, made in Франсия, барои хароб кардани занҳо ва мардҳое ки синни солашон камтар калонтар аст, мехоҳанд ки худро вазнро сабук кунанд, зиёд аз ҳамин чиз харидорӣ мекунанд. дар ин ҷо баъд дигар чизе аз ҳама зарур камкам ҳаво хунук аст, масла қибла барои гурдаҳо ман худам зиёд истифода мебарам ва масла типа барои меъда худам зиёд истифода мебарам. масла чорнитмин дар боло ҳам хело ҳар намудаш зиёд аст, бори нав овардан бачаҳо. ва дар ин ҷо барои буғумҳо ҳаво хунук аст, дарди буғумҳо манталина ки аз дорухои популярни ҳам маз ҳам капсула ва тавон лер дар аз асал мешавад. беҳтарин дорухо аст ки мардум зиёд харидорӣ мекунанд. ва чизи дигари муҳим ки барои мӯи сар ва риш ҳаст, ин миноксидил мебошад. хело зиёд дӯстои мо гирифтанд, баъзеҳо риш баровардан, баъзеҳо мӯи сар баровардан. ҳамин ба ҳамаи шаҳру ноҳияу қишлоқу деревняу дар куҷои Москваву дигар областҳо ки бошед, заказ кунед ба ҳамин номерҳое ки мебинед. WhatsApp ҳам дорад, агар занг зада наметавонед, ба ҳамаи ҷоҳо бурда ба шумо тариқи почта Россия мерасонанд. занг занед, дигар саволҳои худро бидиҳед. ширкати даво.